салому алейкум бародарони азиз мардуми кулли тоҷикистон. мо дар деҳаи дарғи шариф дар хонаи падарӣ қарор дорем. Падарӣ ва модарӣ. Не бур картушка нишон тим. Картушка нав гул кардааст дар инҷо. Анакнун ман мехостам дар бораи чӣ гап занам барои шумо. Дар бораи дар аксар гӯшаҳои тоҷикистон шояд зардолу буд шуда бошад, вале дар деҳаи дарғи шариф дар хонаи мо ина нигоҳ кунед зардолу нав кабуд шуда об карда истода. Пештар биё, пештар нишон тир. Ина нигоҳ кунед зардолу. имрӯз 1 июли соли 2025 аст. Анакнун барои боварӣ пайдо кардани шумо мо аз инҷо зардолу гирифтем. ина зардолу чиста аз дарахт гирифтем. ина бибинед худатон кабудак аст. ва инҷо намак овардем, намаки сида. ин намаки сида намерезад дар инҷаш. ин ки мо приёми бобогира истифода мебарем. мегирем, нигоҳ кунед. ин зардолу, ин намак. ина бибинед. ки дар вақташ ҳамин хеле коро кардагия. ҳамин зардолу як қатъи намак. ҳамин қадар ба мазза ҳаст ки ҷонат роҳат мекунад. донашам бибинед сахт шудагия. ман пештара гуфтам шумо ба боз такрор месозам. моҳи сентябр то охираш анами зардолу дар ҳамин дарахт вуҷуд дорад. боз барои бовар кардантон агар фурсат фаро расаду боз ҳаминҷа биёем, ҳатман як ролик дига карда пешниҳоди шумо хоҳем кард. ина ба гуфтан намешавам. танҳо медиҳед, мехӯриву баъд аз он худатон баҳо медиҳед. касе ки хоҳиши анами хеле зардолу хӯрданро дорад, дар комментария нависад. 3-4 рӯз пас насиб бошад душанбе меравам. максимална мебурдагим 5 ё 10 дона. касе хоҳиш дошта бошад нависад, ҳатман зардолуа бурда мерасонам. худо нигаҳбони шумо бошад. ҳамаи шуморо эҳтиром месозем, дӯст медорем, қадр месозем. худо нигаҳбон.